расман муҳориба дар вазни миёна байни Шарапуддин Магомедов бо рекорди 12-0 ва Жаилтон Латтербах бо рекорди 38-10 рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев оиди муҳорибаи Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер фикрҳояшро баён кард. Конор метавонад ки Чендлерро дар якум раунд шикаст диҳад, аммо агар ки муҳориба аз як раунд зиёд идома диҳад, пас Чендлер ӯро шикаст медиҳад. Чендлер на ҳама вақт як гуна меҷангад. баъзе вақт ӯ ба монанди беақлона меҷангад. ҳар гуна корҳои беақлонагӣ мекунад. аммо ман фикр мекунам ки ӯ Конорро шикаст дода метавонад. вақте ки ӯ бо ақлона меҷангад, ӯ ҷангвари сатҳи олӣ мешавад. ӯ зарбаи вазнин дорад, гӯштини хуб ва ӯ бояд ки бо ақлона ҷангад. аз дигар тараф агар ки Чендлер доимо бо ақлона меҷангид, пас ӯ ягон вақт соҳиби муҳориба бо Конор намешуд. ӯ бо ҳадафи махсус шикаст мехӯрд ва акнун ӯ имконияти худро пайдо кард. ӯ ба мухлисон чизи мехостагиашонро дод ва акнун ӯ имконият дорад ки пули хуб кор кунад, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер рӯзи 30 июн дар турнири UFC 303 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Чарлз Оливейра дар визови топови ҷангвари вазни миёна Колби Ковингтон ҷавоб дод. биён суханҳои ду Бронксро гӯш мекунем. ба ман ҳазорҳо паём оиди ин муҳориба равон карданд. ӯ бисёр гап мезанад ва сару садоҳои баланд месозад. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. чаро ки не? гап дар он нест ки Чарлз Оливейра чӣ мегӯяд. асос он аст ки роҳбарони UFC дар ин бора чӣ фикр мекунанд. бояд нишаста ин чизро аниқ кард, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Чарлз Оливейра эълон карда гуфт ки омода аст ки барои муҳорибаҳои калон ба вазни миёна барояд ва Колби Ковингтон ба ӯ визов дода ӯро ба муҳориба даъват кард. ва чӣ гуна ки мебинем Оливейра низ зидди чунин муҳориба нест ва акнун ҳамаи гап дар роҳбарони UFC аст ки оё онҳо чунин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳанд ё не. худи шумо дӯстон чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? ва ба фикри шумо агар чунин муҳориба баргузор гардад, пас кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? метавонед фикрҳои худро дар комментаре нависед. дӯстон, шаби гузашта сомонаҳои хориҷӣ карди пурраи UFC Fight Night Арабистонро нашр карданд ки ҳозир дар рӯи экранҳои худ дида истодаед. хотиррасон мекунем ки дар ин турнир ду варзигари тоҷик Мухаммад Наимов ва Муин Гафуров баромад мекунанд. Мухаммад Наимов зидди Мелсик Багдасарян, а Муин Гафуров бошад зидди Кюнг Хоканг. ана муҳорибаи асосии ин турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Хамзат, Чимаев ва Роберт Уитакер мешавад. чӣ гуна ки мебинем муҳорибаи Муҳаммад зидди Мелсик сеюм муҳорибаи ин турнир мешавад. ана муҳорибаи Муин зидди Кюнг Хоканг бошад панҷум муҳорибаи турнир. ҳамчунин дар ин турнир чунин ҷангвароне ки мо шумо мешиносем баромад мекунанд. Ринат Фахриддинов, Шара Буллет, Насрат Ҳақпараст, Абу Азайтар, Волкан Оздемир, Ҷонни Уокер, Келвин Гастелум, Александр Волков ва Сергей Павлович. турнир рӯзи 22 июн дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад ва албатта ки мо шумо аз ҳама зиёд муҳорибаҳои варзигарони тоҷик Мухаммад Наимов ва Муин Гафуровро интизор мешавем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.